тақдимот аз маркази сабти мусиқии ITM Records. Навик MC сӯзиши дили бародарам Муҳаммад айғами ишқи Шаҳноза одноклассник соли 2013 фақат ба хотири тидромадани ма сар шид фақат гап шӯхӣ ва ханда бӯи хушбахтӣ ман намедонистам ишқит миёра иқа сахтӣ ай аввали хе набуд ку мо дига фикро доштем фақат як ҷоя то охир бадан мехостем леки боис кардам ки мо хоҳ нохоҳ мешем ҷудо баъзе вақт мешиди гум баъзе вақт мешиди пайдо леки бо ором мешидам ман мекардам тоқат то охир қатитам гуфти қасам хурди ба отат ки ҷошид қасаму чи ба имрӯз дига гапа рӯи мада меги ки дига кас дастота меқапа ту ҳалишум кардӣ ту наистоди да гапат гӯё дӯстам намедошти мери ма дилат нанабуд ки мора ҷидо качи фаҳмонда метони ма акахони ту ё ки апахони ма кадомаш гап заку ақалам ба ҳами баҳона як бори дига овоз ташнав ма дӯстат медорам охир Шаҳноза иқа солда ман надидам та ягон бор фақат ба сурат ё ба гапи ту шидам ошиқи зор фақат шунидани овозат ба телефон ту да хона пешам биё мегуфти не ки ман мекардам баҳона аке гӯш кунам бифаҳм дига намекунам ва ҷома ай аҳволи худам камтар мекашидам мизоҳ ма ранги ту тайбой надоштуму сари либосам кӯҳна буд пешат нарафтам фақат мешниди овозам медонам назарат намегирам мара не ки дон ма дӯстат медорам Шаҳноз то нафаси охирам то охири умр интизорам агар хоҳӣ биё ҳичи ране қасами хурдагита ба ёд биё ки орзуҳом нашкана биё ки ғамай дили Муҳаммади ту кана биё ки дига тоқат надорам ба набуданат биё ки бо гирифтай ма хумори хандиданат Шаҳноз аяси ғами ғарибӣ аяси ғами ту Муҳаммади ту оҳанӣ нест дига тоқат надорам мара фаҳм охӣ биё ки гули боғи ишқам шукуфон шава биё ки шамъи хонаи бахтам фурӯзон шава баъди иқа сӯхтан нахоҳ ба иқа хушбахтӣ ма сазовор набошам баъди кашидани сахтӣ баъди иқа азоб нахоҳ надояй дарам баъди иқа тоқагӣ нахоҳ набести дабарам нахоҳ ма то охири умрам мехемонам танҳо нахоҳ ту мара нафаҳмӣ охи е худо ман як бор ба дунё омадам як бор мемирам як бор зиндагӣ мекунам дар як бори зиндагим як бор ошиқ шидам як дил дорам тура якау ягона ҳисоб карда дар дил ҷо кардам леки ту коре накард ма ай кори кардагим пушаймон бишам